Салом алейкум, дӯстони азиз, ҳама каса нағзен, созен. Ирӯз рӯзи якшанбе, не ки шумо видеои пештарара бояд доли тамошо кунед. Хулоса, дӯсто, ози мерам ба сари борои Атоми. И ду коробка бор полностью борои хидмаи худам заказ кардагим. Обзор мекунам, мебинем. Ва касоне ки мехоҳед қати мо ҳамкорӣ кунем, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрана, бинависе. Группаи мо да навигариё шудеса, наконец-то линияи тоҷикода бриллиантовый мастер шуд Шоира Бону. Беҳад мо хурсанд шудем, табрикш мекунам. И спонсори ма, яъне ки роҳбалади ма, яъне ки одаме ки мара ба ҳамин кор даъват кардагия. Ва ман хоҳиш ва кӯшиш дорам, ки тезтарак ами званияро бигирам, худо хоҳад. Ана духтаракҳои худмам ҳатман ёрдам мекунам. Бихоҳе командаи мо, духтаро, рақамода бинависе. Ай шумо ягон чӣ намерава, расходи зиёдтӣ нест, беҳад кори осону хуб. Камтарак информатсия ба забони русӣ мемонам, бине ки чӣ кор кардан дар кор ва чӣ фоидаҳо. Концепцией компании Atomi является всеобщая доступность престижных продуктов. Все, что предлагает Atomi, это абсолютно высококачественные товары по абсолютно справедливым ценам. Давайте внимательно рассмотрим все преимущества системного плана компании Atomi. С помощью вашего спонсора вы бесплатно регистрируетесь в системе Atomi и получаете доступ в приобретении любого товара в онлайн-магазине, а также неограниченные возможности высокого заработка. При этом нет никакого регистрационного взноса, нет ежемесячной активности, то есть нет необходимости покупать каждый месяц. Нет годовой оплаты за подтверждение статуса участника. Нет платы за использование сайта. Ваш заработок не ограничивается количеством уровней вашей структуры. Количество привлеченных вами участников бесконечно. С каждой покупки ваших партнеров вы имеете дополнительный доход. Как это работает? Вы будете зарегистрированы под человеком, который будет являться вашим спонсором. В свою очередь, вы можете регистрировать следующих участников. Система регистрации новых партнеров является бинарной. Это означает, что при формировании вашей структуры партнеров образуются две ветки – левая и правая. Став участником, у вас появляется неограниченная возможность приобретать товары по низким ценам. И это вас ни к чему не обязывает. После покупки любого товара в Атоме вам присваиваются баллы PV. Они суммируются после каждой вашей новой покупки в течение всей жизни. Они исчезнут только в одном случае, если вы потеряете статус участника. Чтобы поддержать ваш статус участника, вам достаточно совершить одну покупку один раз в год. Все, что вам нужно сделать, это рассказать об Атоме своим друзьям и близким. Атоми. Зарабатывай без инвестиций и риска. Зарабатывай, наслаждаясь. Тамошобинои азиз, дуромадем Мерве, обед кардем ва ман аи чи заказ кардам, и қадар овардае. Ман мегӯм, ира ки мехӯрад? Рухшан мега, мехӯри қара. Гуфтам, ман хӯрда наметавонам, ман ширинира дӯст медорам. Қати чойи туркӣ инҷа суҳбат кардастем да, инем бовар мекунед, дар бораи ким одамои солои 20 сол, даже 20 сол пеш, 20 сол зиёд, аву ҳамсоя пештарора я таята ба хотир оварда, ки чӣ кор мекард, ки куҷо рафт. Бо информатсияш бисёртар айда. Ман подписчико мегӯм, ки ҳамсинфома собирать кунам ягон рӯз. Хеле ягон ҳамсинфи ман намедонам, ягон вақт ядатиш мара тамошо мекард, оз намедонам даже дар куҷоанд, чиянд ва иро чӣ хел файруд карда ҷамъ кардан мумкин. Ҳой, биге, ҳамсинфои мара бидоне, ай мактаби 11 ман ва ёда я вечеринка кардани. Медони, чӣ хеле вечеринка мехоҳам кунам? Рӯз шиштам, фикр доштам да, гуфтам, ман бояд вайро файруд кунам. Ами ягон вай рӯзона да, ма ягон бол намемонанд, яхело шувошон хуб бо интересно вая қади бачаҳо мемонда бошанд. Хай, ма дили рамдалиро меявала. Хай, бачаҳо ҳамсинфо монанд, ман намедонам, яхело ҳамсинфошон рамдали ҳамсинф мегӯй, ким чӣ хиёл мекунад да, қишлоқ да мо ҳамсинфошон қади гап мезанем, мо ҳамсинфомо чисто друзьяем да. Баъд, короче, ягон як касаро, як фэмили мемили да, короче, файрод шо кунам, музикои анди солои нава духтариро мисли гулерамо биёянд байқа, ами я диҷея гирим, бугум, ки ами солои намун солои вай мака ҳо макарена, ҳамун солора, короче, тусовкора байдоша мона, что ба ё чувствовать кунанд ҳамун атмосфера синфои ҳашти нӯҳида. Ами идеяра ҳоли бояд ман ира планша бикашам, баъд вайёра файрод кунам, насиб. Дӯстони азиз, анами намуд гули зард Раҳмоналӣ овардай, подарка хонаи ҳамсоя. Ман гуфтесам, наҳоту гули зард биёри мада, это не к добру. Шумо чӣ мегӯед, дӯстои азиз, к добру или нет? Тамошобино, инҷа ҷои бассейни пуфакӣ буд ку, анҷода овардем, дега мондем. Да ами шав ами мардака ош мефоридай. Ма ки хай, тоқат ки, пага не, ҳамин рӯз ош мехӯрем. Инҷа ранг ҷангал шуда. Дӯсто мегӯяд, ки мо пикник омадагим. Я мардак. Пикник. Чӣ тони безеб қати гуфтеси, пикник. Зурай хе природа. О, зурай природа. Недовольный, что-то маълум нест, ки зурай. Равонали, что-то безеб гуфтести. Дӯстони азиз, 27 сентябр, ҷувори Маккаи Зарин маҳкама. Чӣ хел яркай, хушрӯ, и қади сирхӣ вай беҳад хушрӯ тофтестай. Ма куҷо омадистам? Сиёма саҳар қатӣ. Баъд ята доставкаи хемохема, ай доставкаи хемохем поликлиникаи 8. Гуфтум, хай, бия, курьер файрод накунем, маша ба пути ҳамҷада барте, гуфтум. Машара ана баи мерам ба сари паспорташ. Ман хаози офис мерам, баъдан чӣ коро дорум. Не, нохунора дистен, ёра даф кардан дар кор. Хулоса, як рӯзи серкория ирӯзам. Маша блинчик гирифтем, чӣ гирифтем, кофе гирифтем. Дӯстои азиз, мо инаҳа қати Маша ятаи кофе гирифтем, тарафи офис пиёда рафтестем. Ҳами чанд бора мумкин гуфта бошум, кофе ба маза ҳами аркадаю Пайкар Ёвар. Барои чӣ? Барое ки ино кофеваркаҳои 800 доллара доранд, дӯстои азиз. Вай кофера настоящий ҳамхай, короче, ҳаму зёрношайку вай ҳаму, короче, ай ҳамун мешава кофе дай. Хеле уже кофе дуюм сорт, сеюм сорт не, ина мо мехарем ку 2,5 сомон, я бақал мекунем, тарине и где-то нима 18 сомона, ай 15 сомон. Не ки ха бодри мекуната да, ихе не ки просто мехӯри и всё. Нимҷа омадем мо қуртобхона Атлас. Зур будай қуртоб. Ма, Рухшон, Шараф, ана ки кеуш, Ануш, 81 сум. Мо ҳозир кофтаистем дар ҷо абето бисёртар арзонтар, 81 сум. Нек сер мешида қуртоби гӯштӣ бо лаззат.